Assalomu alaykum barodaroy aziz, assalomu alaykum va kulli mardum musulmon barodaroy aziz. Video dasturchine baroy yak barodarmon Butev Sunnatullo Abdusalomov barodaroy aziz. Ина парада суратш мебурад, ном соид таваллудш номераш мебурад. Дар метро Таганский паспортча бародари азиз гум кардагия. Ина паспорт ин бародармон. Ахир ма суратча имон амҷа. Вақта паспорт дар YouTube мумкин нест бародаро. Касе ки миёва бародари азиз дар ин номерош илтимос занг бизанед. Бародар дар важния паспорти российский бародари азиз. Касе ки миёва бародаро занг бизанед, аз ҳаматон хоҳиш бародарона. Баъд барои чи дариҷа ҳастем бародаро реклама фиристем. Бародари азиз, ина дидесем ки масажкои ки мақсад дар омадагии ҳозир бародари касе ки дар кор бародари азиз. Дар ҳама ҷо любой ҷо пурсем бародари азиз 3000 рубл савдоша дариҷа бародари азиз 2200 рубл аксия ином канали хайр моли занг зидане ҷаша пауза мегире бародарам хемера ва иҷо чия бародари азиз ма нафарои бисёрам реклама мекунам простатит дорем бародари азиз ина дору ҳастай ин иш барои нафарои зандоро бародари азиз касе хеле ойлошона касе ки ойлошон нест бародаро метавона ҳар ҷо истифода барем бародари азиз ҳастай ки ина ҳай дору бедонӣ барои жулудка барои гурда барои памят барои дил хулоса любой хелчиз дору буку дар ҳамҷа бародарҷоно миёмед барои фарбешидан барои хароб шидан бародаро ина хай боидест ки чӣ хел бисёра хулоса бародаро азиз чӣ намуд дору аст бародаро метавонед сурат чароӣ кунед метавонед ки бигӯед ҳамин дору мада дар кора дар наи ватсапи боло экран мебирояд мо дар шаҳри Москва дар метро Топлистан бозори тоҷико ҳастем чорум этаж мебори бародарҷон то меред дар конца мебинам ин ҳиҷома якай ки меша мирали ина азия ҳиҷома номдор бародари азиз ҳаматон хоҳиш бародари азиз як чиз дигар ки мирали тв номи канали YouTube шонад инам номерои телефоншо инам ҷаста бародари азиз аз ҳаматон хоҳиш бародаро чӣ қадар метавонед дар компютери якин номери ҳам бародара бидоред аз номи мо яда сайт салом алейкум подписаться кунед беҳад хумша наса чанд подписчикро ҳазорш мекунед худованд ҳаматон нигаҳбон боша воқеи сарбаланду хонобод. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.